Хуш омадед ба канали омӯзиши бизнеси ма. Бародаро, тарзи коробкара кушодан ва чӣ хел савдода мондана нишонтон метам. Бо диққат гӯш кунед, саволотон бисёр нашав, бародар. Барое ки бисёр савол метаҳанд, ки аиш ду тамон, айваиш як тамон, аи светиш бимон, аи размериш 42-ра биги 43 бимон, 43-ра биги 44 бимон. Барои анами хотир ман ҳамин видеоро кадесам, ки шумо вақте ман ҳамин савол кунед, ман ҳамин видеоро роитон мекунем ссылкаша. Бо диққат гӯш кунед, ки дар як коробка чанд модел мешавад, ё ки як модел выбор кардӣ, чӣ хел ту қабулш мекунӣ, дигар хел кор карда намешавад. Масалан, инами коробкара боз бе ман мекушом шава. Анамира қабул кардӣ айма, ё ки выбор кардӣ, выбор кардӣ. Значит, ту чӣ мегирӣ? Ҳозир ма шумода нишон метам. Нигоҳ кун, бародар, ҳамин модела ки выбор кардӣ, ҳамин модела выбор кардӣ, дар дарони ҳамин як моделай. Ҳамин модела выбор кардӣ, дар рӯи коробка як моделай, ҳашт парай. Нигоҳ кунем, бародар, ҳашт парай. Ин ҳаминҷо нависондагиай 41 якта. Ҳол бе ман мира ай пеш шуморо нишонтон, ки пага саволо бисёр шудеса. Нигоҳ кунем, бародаро, нишонтон метам. Хуб, нигоҳ кунед, якта 41 дора, якта 42 дора, дута 43 дора, дута 44, якта 45, якта 46. Хуб, дидин, бародаро, ани ми размерояд. Вақте ки чӣ размери ҳамиҷа ҳастай, дар рӯи коробка ҳамин размерояд, дигар размер монда намешавад, мумкин нестай. Шумо мегӯянд, ки аиш бигӣ, да аюш бимон, мумкин нестай. Хуб, ҳозир ман шуморо бо давом шуда мегӯм, то чӣ гапай. Хуб, бародаро, светшам як светай, нигоҳ кунед, як светай дар дурунуш. Дар дури ҳамин коробка як светай. Ҳашт парай. Анами размерое ки нишонтон додум. Ва пага савол нашава, ки дар дури вай мо аи размер бимон, аю размер. Ина хитом нигоҳ кунед. Ҳамин як модела заказ кунед, анами як коробкаро ман шумо роӣ мекунам. Дар дури чӣ хел ман як размери дигара мемонам? Ӯ дуюм коробкаро мара наметавон, ку шумо бояд ӯ дуюм коробкаро бихаред. Ҳашт пари дига бихаред. Ду модел харидӣ, мешава 16 пар. Хуб, мавзӯи ирӯза дар бораи анами гап задани анами модел буд, ки дар дурунаш кадом размерояй, чӣ хели размерояй. Бо як бор дига такрор мекунам. Як модела выбор кардем, ҳашт парай, размерный ряд чӣ хеле ки нависондагиай. 41, 42 яктаи, 43, 44 дутаи, 45, 46 яктаи. Рангаш як рангай. Кадом модела выбирать намекунед, дар дуруш як рангай, размерный ряд, анами размерое ки ман гуфтам. И дар бораи коробкаи модели взрослый, яъне ай 41 то 46. Ана бо ҳастае ки коробкае ки ай 36 то 41. Значит, 36, 37 яктаи, 38, 39 дутаи, 40, 41 яктаи. И дуюм коробкаша, и якум коробкаша. Вай подросткиай и взрослыйай. Агар видеои ма шумо дар писанд омада боша, як та лайк биҷиқен, фикротонро бинависед, ман ҳатман даф. Бародаро, гуфта будем, ки бо як бор дига съёмка ку, дуюм съёмкаи мо ҳамин моделора. Нигоҳ кунед. Яъне ҳам прижиндорора. Ҳам прижиндорора бисёр таъриф мекунанд, ҳам прижиндорора ай пеш бигирем. Ман хиёл мекунам, ки ан ҳамин прижиндор базебай. Сиёҳ шаби. Сиёҳош. Ёки наиш. Кадомеда оптом дар кораи, бародаро, любой точки Россия роитон мекунам моделора. Нигоҳ кунед. Мепӯши, худаш мерава. Кадомеда дар кораи ҳе бигед. Бой хел модел дорем. То ҷордунорам ҳаста, то ҷордунорам ҳаста. Ҳамаш натуральный. Не, моделорам базира. Ҳамаш как надояд.